зимистон фасли сармо ва оромиши табиат мебошад ки дар паси ин оромӣ як ҷаҳони хурд ва зараровар пинҳон аст. аксаран вирусу микробҳои хатарнок дар ин фасли сармои сол фаъол гардида ба саломатии одамон, чорво ва амнияти озуқаворӣ хатари ҷиддӣ мерасонанд. яке аз чунин беморҳои хавфнок эхинококоз ки дар тоҷикистон бо номи ангалӣ маъруф аст, бештар дар фаслҳои зимистон ва баҳор хуруҷ намуда ба ҳаёти одамон, ҳайвонот зарари ҷубрунопазир мерасонад. дуруд бинандагони гиромӣ, барномаи навбатии Байтор аст ва мо дар ин барнома мавзӯи мазкурро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода роҳҳои пешгирӣ ва огоҳӣ аз ин бемории хатарнокро муайян месозем. эхинококоз ё ангалӣ яке аз бемориҳои хавфноки паразитӣ ба шумор меравад ки аҳамияти бузурги тиббӣ, байторӣ ва иҷтимоӣ дорад. ин беморӣ ба инсон ва ҳайвонот таъсир расонида бештар дар минтақаҳои чорводор ва деҳот паҳн мешавад. одамон низ ба ин беморӣ дучор гардида баъзан талафоти ҷонӣ дар байни инсонҳо ба қайд гирифта шудааст. ангалӣ дар ҷигар, шуш, дил, гурда ва дигар узву бофтаҳо ҷойгир шуда ба вуҷуд меояд. ин беморӣ дар рӯдаҳои борики саг, гург, шағол, рӯбоҳ ки манбаи асосии ин беморӣ мебошанд, зиндагӣ мекунад. бемории эхинококози ҳайвонот беморие мебошад ки бемории зоонозӣ ба инсон, ба ҳайвонот бештар тааллуқ дорад. ин беморӣ метавонад чорво, асосан аз он ҷумла чорвои калони шохдор, чорвои майдаи шохдор, сагу гурба, уштур, гавазн ва хуку дигар ҳайвонотое ки ҳастанд, асосан ширхӯрон дучор мешаванд. ин беморӣ дар одам бештар аз маҳсулоти хӯрока, сабзавот ё ки бо чорво сару кор мегиранд, бо сагон, бо гурбаҳо одам сироят шуданаш мумкин аст. ин навъи беморӣ аз дигар бемориҳо комилан фарқ дошта ба саломатии инсон ва ҳайвонот хатари ҷиддӣ мерасонад. ин беморӣ асосан бештар дар Осиёи марказӣ, дар давлати Русия инҷониб ба қайд гирифта шудааст. ин бемориро бештари олимон то ҳоло ҳам корбарӣ намуда истоданд, омӯзиш карда истоданд. ин беморӣ ба ғайр аз бемориҳои вирусӣ ва бактериявӣ дар сатҳи якум меистад, чунки ин беморӣ ки бештар аз ҳайвонот вобастагӣ дорад ва ба одамон мегузарад, ҳар як шаҳрванд бояд инро донад. талаботҳои қатъӣ дорад ки дар ҳолати пешгирӣ намудан метавонад ки ин бемориро кам карда шавад. хавфи асосии ангалӣ ё эхинококоз дар он аст ки ин беморӣ метавонад солҳои дароз бе ягон нишона дар организм пинҳон монда, бе ташхиси саривақтӣ ва муайян кардану пешгирии он ба узвҳои даруна зарари ҷиддӣ расонида оқибатҳои вазнин эҷод намояд. ҳозир зимистон ҳаст, гӯсфандон асосан ба ин беморӣ дучор гашта мефафтанд. вақти зимистон ба ҳар ҳол дар ҳолати камғизоӣ агар бошад, норасои хӯрока бошад, метавонад ки чорво талаф ёбад ва баҳор айни сироятёбии хоҳ одамин, хоҳ чорво, ҳар шахсоне ки аз маҳсулоте ки бо тухми эхинококоз гирифтор шудаанд метавонанд ки сироят ёбанд ва зарари иқтисодии ин беморӣ барои ҳар як шаҳрванд, барои ҳар як чорводор хеле зарари калон меорад ки маҳсуб меёбад ба назорати қатъӣ. манбаи асосии сирояти ин беморӣ ба ду гурӯҳи ҳайвонот вобаста аст. гурӯҳи якум
саг, гург, рӯбоҳ ва шағол буда дар рӯдаи ин ҳайвонот паразит зиндагӣ мекунад ва тухмҳои худро бо наҷосат ба муҳити атроф мебароранд, ки тавассути он сироят ба одамон ва дигар ҳайвонот паҳн мешавад. ва ҳамин омилҳо ин бемориро ба гурӯҳи бемориҳои хатарнок дохил намудааст. саг ва дигар ҳайвоноти гӯштхӯр ҳангоми хӯрдани узвҳои дорои ангалӣ, хусусан ҷигар ва шуши осебдида сироят меёбанд. ин беморӣ дар рӯдаҳои борики саг тахминан пас аз 2-3 моҳи сироятёбӣ ба даври болиғ мубаддал мегардад. ангалӣ дар организми саг 5-6 моҳ умр мебинад. даври пурраи инкишофи бемории эхинококоз ё ангалӣ 7-8 моҳ давом мекунад. гурӯҳи дуюм гӯсфанд, буз, гов, шутур, хук, маркаб, асп ва ҳайвоноти ваҳшии алафхӯр мебошанд. дар ин гурӯҳ беморӣ инкишоф меёбад ва метавонад муддати тӯлонӣ дар узвҳои онҳо пинҳон бимонад. чорвое ки бемор ҳаст дар ҳолати назорати санитарӣ беҳдошти байторӣ дар ҳолати муайян кардани узвҳои дохила асосан дил, ҷигар, шуш ва дигар узвҳои бофтаҳо метавонад дар мағзи сар чорво ҳам ҷой гирифта истодааст. гиҷаи ин беморӣ дар хуҷайнони асосӣ метавонад то 6-7 моҳ дар бадани саг, шағол, гург, рӯбоҳ монад муддате. ин беморӣ асосан дар ҳавои гармӣ дар то ҳарорати 50 градус селсия мемурад ва афзоиши ин дар ҳолати гармӣ қадар дучор намешавад. вақте ки чорво алаф мехӯрад дар ҳолати баҳор асосан ин беморӣ авҷ мегирад. вақте ки чорво хуҷаини асосии сагон ки бошанд бештар дар рамаҳо дар ҷоҳое ки чорво ронда мешавад дар он ҷойҳо наҷасро хориҷ мекунанд ки дар ҳолати олуда шудани алаф дар замини табиӣ метавонад ки чорво алафро хӯраду пас аз ин ба ин беморӣ гирифтор шавад. чорвое ки хӯрокаи хуб дорад, маҳсулоти хуб истеъмол мекунад, нигоҳубин ва шароити хуб дар муҳити худ дорад, ин чорво аз рӯи нишондодҳояш муайян карда намешавад ки ин чорво ба ин беморӣ гирифтор ҳаст. одамон манбаи асосии бемории ангалӣ нестанд ва дар гардиши табиӣ паразит нақши биологӣ надоранд, вале метавонанд аз ин беморӣ сахт осеб бинанд, зеро паразит дар бадан пинҳон шуда солҳо бе ягон нишона зиндагӣ менамояд, ки оқибатҳои фалокатовар дорад. танҳо бо ташхиси саривақтӣ ва чораҳои тиббӣ ин хатарро аз байн бурдан мумкин аст. ангалӣ гарчанде ки бемории хатарнок аст, вале аз инсон ба инсон намегузарад. он метавонад тавассути роҳҳои гуногун ба ҷисми инсон ворид шавад. асосан сабабгори паҳншавии ин беморӣ дар байни одамон риоя накардани қоидаҳои санитарӣ ва гигиенӣ мебошад. одамоне ки аз эҳтиёт кор намегиранд метавонанд зуд ва ба осонӣ ба ин беморӣ гирифтор шаванд. яке аз хусусиятҳои хоси ангалӣ дар он аст ки ин беморӣ пас аз ворид шудан ба организм метавонад солҳо бидуни ягон нишона рушд кунад. дар ин давра шахси бемор худро комилан солим эҳсос менамояд ва маҳз ҳамин оромии хатарнок боиси дер ташхис шудани беморӣ мегардад. ҳангоми ворид шудани ин беморӣ ба ҷисми инсон тухмҳои паразит аввал ба рӯда дохил шуда сипас тавассути ҷараёни хун ба узвҳои гуногуни дохилӣ интиқол меёбанд. узвҳое ки аз ин беморӣ зиёд осеб мебинанд ҷигар ва шуш буда майна, дил, гурда низ осеб мебинанд, вале камтар. ҳангоми осеб дидани ҷигар шахс дарди доимӣ ё ҳисси фишорро дар қисми рости шикам эҳсос мекунад. пас аз истеъмоли ғизо вазнинӣ ба вуҷуд меояд. калон шудани ҷигар ва пайдоиши зардпарвӣ низ аз нишонаҳои муҳими ин беморӣ мебошанд.
агар шуш осеб бинад, шахси бемор бо сулфаи музмин, нафастангӣ, дарди қафаси сина ва дар баъзе ҳолатҳо ҳатто бо хунтуфкунӣ бурда мерасонад. ин нишонаҳо метавонанд бо дигар бемориҳои роҳҳои нафас иштибоҳ шаванд, ки боз ҳам ташхиси саривақтиро мушкил месозанд. аз ин рӯ огоҳӣ, ташхиси саривақт ва назорати тиббӣ нақши калидӣ дорад. ангалӣ бемории хатарнок аст, вале бепарвоӣ ба он метавонад ба оқибатҳои ҷиддӣ ва ҳатто ба марг оварда расонад. ин беморӣ на танҳо барои инсон, балки барои ҳайвонот низ хатари ҷиддӣ дорад. ангалӣ дар ҳайвонот низ аксаран бенишона мегузорад, ки маҳз ҳамин ҳолат онро боз ҳам хатарнок месозад. масалан, дар сагҳо аломатҳои клиникии беморӣ қариб мушоҳида намешаванд, аммо онҳо манбаи асосӣ ва ҳалқаи калидии паҳншавии ин беморӣ ба ҳисоб мераванд. саге ки зоҳиран солим менамояд, метавонад бе огоҳӣ муҳитро олуда намуда хатари сироятро ба инсон ва дигар ҳайвонот зиёд кунад. аз ин рӯ нақши сагҳо дар паҳн кардани ин беморӣ бисёр назаррас мебошанд. асосан бемории гиҷавӣ хуҷаинони асосияш саг, рӯбо, шағол ва гург мебошанд, ки ҳамин кирминаи тасмашакли эхинококкус дар рӯдаҳои ҳамин чорвоҳо тухми эхинококкус ҷой мегирад. пас аз ин ба инсоният ба воситаи хориҷ кардани наҷас дар саҳроҳо, дар ҳар ҷое ки онҳо хориҷ менамоянд, хоҳ инсон бошад, хоҳ чорво бошад, инҳо аллакай ба ин беморӣ гирифтор мешаванд. дар чорва бошад ангалӣ ё худ эхинококкоз дар ҷигар ва шуш зоҳир мегардад. гарчанде беморӣ оромона пеш меравад, вале оқибатҳои нохуш дорад. коҳиш ёфтани маҳсулнокии ҳосили шир ё гӯшт, суст шудани ҳолати умумии нишонаҳои ин беморӣ мебошад, ки ин ҳолат ба чорводорон зарари ҷиддӣ расонида ба амнияти озуқаворӣ низ таъсири манфӣ мерасонад. беморӣ табобат дорад. дар ҳолати сари вақт пешгирӣ кардан ё муайян кардани беморӣ метавонанд, ки чораҳои зидди эпизоотӣ ва дорубориҳои зидди гиҷавиро истифода баранд ва табобатро муддате дар назорат гиранд ва бо гуфтаи духтурони байтор ё ки одам бошад, бо духтури одам метавонанд, ки ин бемориро табобат кунанд ва муҳлати нигоҳдории ҳар як бемор ба худаш хос ҳаст ва то давраи муайяни гузариш бояд, ки табобат карда шаванд. нишонаҳои беморӣ дар чорво: агар чорвое ки хӯрокаи серғизо хӯрад, таъминоти хуб дошта бошад, дар он нишонаҳо тамоман муайян намегардад. ин вобаста аст аз хӯроки чорво, нигоҳубини чорво. вақте ки чорвое ки хӯрокаи камғизо ва нигоҳубини хуб надорад, шароити нигоҳдории хуб надорад, чорво дар ҳолати паст будани масъуният метавонад ба ин беморӣ бештар тезтар гирифтор шавад ва муқобилият карда наметавонад. метавонад, ки ба ғайр аз бемории ангалӣ дигар бемориҳои сироятӣ, вирусӣ, бактериявиро низ дар ҳолати ба ин беморӣ гирифтор шудан ба худ гирад. ин беморӣ метавонад маҳсулнокии чорворо кам кунад, зарар ба иқтисодиёти на фақат хоҷагӣ ҷумҳурӣ дорад, инчунин афзоиши ҷавонаҳоро кам мекунад, муқовиматкунонӣ ба дигар бемориҳоро суст мегардонад, ки метавонад чорво дигар бемориҳоро ба худ гирад. тибқи маълумоти масъулин, бемории ангалӣ то ҳол дар қаламрави ҷумҳурӣ ба қайд гирифта мешавад. эхинококкозро аз рӯи нишонаҳои зоҳирӣ ташхис кардан номумкин мебошад. ин беморӣ ташхиси рентгеноскопия ва бо ташхиси иммуноферментӣ, бо таҷҳизоти элайза, ташхиси серологӣ ва ташхиси аксуламали аллергенӣ гузаронида мешавад ва муайян карда мешавад ва ташхиси микроскопӣ
низ инчунин дар ҳолати наҷас ва бо усулҳои озмоишӣ метавонанд муайян кунанд. Дар маркази миллии ташхиси бехатари озуқаворӣ дар вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо пас аз ташхиси ангалӣ муайян карда шудааст, ки бемории хинакакоз вуҷуд дорад. барои пешгирӣ ва коҳиш додани сатҳи паҳншавии ин беморӣ қумитаи бехатарии озуқаворӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои муҳимро роҳандозӣ намуда, фаҳмондадиҳӣ дар байни аҳолӣ, баланд бардоштани сатҳи огоҳӣ, инчунин ваксинагузаронии мунтазами чорво ва тамоми имкониятҳо барои паст намудани хатари ин бемориро сафарбар намудаанд. сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба таъмини бехатарии озуқаворӣ яке аз ҳадафҳои афзалиятноки стратегии давлат ва ҳукумати кишвар маҳсуб меёбад. Кумитаи бехатарии озуқаворӣ дар доираи ваколатҳои худ ва вазифаҳои доштаи худ нақшачорабиниҳоро омода намуда, барои беҳтаргардонии вазъи эпизоотикии ҷумҳурӣ ва пешгирии бемориҳои сироятӣ, инчунин барои маҳсулоти истеъмолии озуқаворӣ таъмин намудани аҳолӣ ҳамарӯза назорат бурда, чораандешӣ ва корбарӣ менамояд. ин чорабиниҳо ба он равона шудаанд, ки саломатии мардум ҳифз гардида, аҳолӣ бо маҳсулоти хӯроквории бехатар ва босифате, ки аз чорво истеҳсол мешаванд, таъмин карда шавад. ҳамчунин аз тарафи мутахассисони озмоишгоҳҳои Кумитаи бехатарии озуқавории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳо бинобар сабаби ба талабот ҷавобгӯ набудани номгӯи як қатор маҳсулоти озуқаворӣ, аз ҷумла дар вақти санҷиши маҳсулоти гӯштӣ ҳодисаи бемории ангалӣ ошкор карда шуда, дар натиҷа безарар гардонида шудаанд. бо амалӣ гардидани чунин тадбирҳои муҳим умед аст, ки ҷомеа аз ҳар гуна вирусу микробҳои хатарнок эмин монда, амнияти озуқаворӣ, солимии ҷомеа устувор нигоҳ дошта шавад. аслан саломатии ҳар шахс аз худи ӯ вобастагии калон дорад, зеро ангалӣ бемории вазнин, вале пешгиришаванда мебошад. асоси мубориза бо ин беморӣ огоҳӣ, риояи қоидаҳои гигиенӣ, назорати пайвастаи байторӣ ва ташхиси саривақт мебошад. танҳо бо ҳамкории зичи аҳолӣ, табибон ва байторон имкон дорад, ки сатҳи паҳншавии эхинококоз ё худ ангалӣ ба таври назаррас коҳиш дода шавад. беморӣ худтабобаткунӣ надорад. ин бемориро метавон аз дигар бемориҳо фарқияташро донистан дар кор. вақте ки ҳар як шаҳрванд дар бозорҳои истеъмолӣ, дар ҳолати харидорӣ бояд аҳамияти ҷиддӣ дода шавад, ки ҳар як маҳсулот бояд ҳуҷҷати худро дошта бошад, сертификати ё маълумотномаи бехатарии маҳсулотро дошта бошанд, ки ҳар як харидор метавонад бемамоният ва бехатарии маҳсулот ҷавобгӯ буданро метавонад гираду истифода барад. барои пешгирии ин беморӣ, сироят наёфтани одамон, ҳайвонот, одамин бояд, ки сари вақт дар ҳолати куштори чорво, забҳи чорво метавонанд ҳар як духтури соҳаи байторӣ дар ин масъала ҷиддӣ кор мебаранд ва метавонанд, ки ҳамон узвҳое ки сироят ёфтаанд бо гиҷаи эхинококоз нобуд карда шавад. инҷо пас аз безарар кардан метавонанд ба тариқи сӯзондан, ба тариқи ямаҳое ки дар он ҷо бо маводҳои безараркунанда андохта несту нобуд карда мешавад. асосан ҳар як байтор, ҳар як мутахассиси соҳа бояд, ки ҳар 3 моҳа, асосан чорводорон, вақте ки дар чорво, дар рама сагонро нигоҳубин мекунанд, бояд онҳо назорати қатъӣ бурда шавад. ба хотире ки ҳамин гиҷаро, тухми ҳамин бемориро ки ба наҷаси худ, яъне ки хориҷ мекунанд ба муҳити хоҳ зист бошад, хоҳ муҳити саҳро бошад, инҳо ҳар 3 моҳа бояд, ки бо дорувориҳои зидди ангалӣ, яъне паразитӣ мегӯем,
чораҷӯӣ ва пешгириҳо профилактикӣ гузаронида шавад. Ва дигар ин ки ҳар як сагоне ки дар рамаҳо, сагҳои чӯпонӣ мегӯем, инҳо бояд бо шиносномаҳо таъмин карда шаванд. Вақте ки шиносномаро медиҳанд, оиди бемориҳои вирусӣ, оиди бемориҳои бактериявӣ ва ангалӣ, зидди ин бемориҳо дар шиноснома пеш аз ин эмгузарониҳо гузаронида мешавад. ҳар як шахс бо рафтори дуруст ва масъулиятшиносӣ метавонад дар ҳифзи саломатии ҷомеа саҳм гузорад. бояд барои пешгирии ин беморӣ чораҳои зарурӣ андешанд, муроҷиат кунанд, мутахассисони байторро огоҳ кунанд ва огоҳӣ ба онҳо медиҳам, ки метавонанд ба озмоишгоҳҳо маҳсулоте ки ё ки чорвое ки доранд, ақаллан аз сагон ё ки гурбаҳо ҳамон наҷасе ки бештар хориҷ мекунанд, метавонанд аз ташхисҳо гузаронанд. Чорводорон метавонанд ки эмгузарониро ба роҳ монанд. Сари вақт эмгузаронӣ карда шавад, ки чорво аз ин бемориҳо эмин нигоҳ дошта шавад. Там дар фасли зимистон аллакай марг, яъне муриш сар мешавад ва дар фасли баҳор ин авҷ мегирад ва ҳар як чорводор ё ки шаҳрванд метавонад ки маводи ташхисиро дар вақти муайян оварда муайян кунанд, ки чорво аз ҳамин беморӣ аз ҳамин гиҷавӣ озод ҳаст ё ки рамае ки дар он чӣ қадар гӯсфандон ҳаст, чорвои калони шохдор ҳаст, хоҷагидорон метавонанд ки маҳсулоти худро пешниҳод кунанд ва натиҷаи худро гирифта зарари иқтисодиро ҳарчи пештар пешгирӣ намоянд. шустан ва истеъмол намудани мева ва сабзавот, нӯшидани оби тоза ва бехатар, ваксинагузаронии мунтаззами сагҳо, манъ кардани хӯроки узвҳои хоми чорво, тақвияти назорати байторӣ ва гузаронидани корҳои фаҳмондадиҳӣ аз ҷумлаи роҳҳои муассири пешгирии ин беморӣ дар байни аҳолӣ мебошанд. бинандагони гиромӣ, бо нияти ҳифзи саломатӣ ва таҳкими солимии ҷомеа барномаи байтҳо роҳандозӣ гардидааст. дар ин барнома мо бемориҳои хатарноки сироятиро ки ба амнияти озуқаворӣ, солимии ҷомеа хатар доранд, баррасӣ намуда, роҳҳои пешгирӣ ва тарзи дурусти муносибат бо ҳайвоноти беморро муаррифӣ менамоем. бовар дорем, ки танҳо бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ, огоҳӣ ва масъулиятшиносӣ метавонем худ, оила ва ҷомеаро аз хатари бемориҳо эмин нигоҳ дорем. саломатӣ арзишест, ки нигоҳубини ҳамешагӣ ва донишро талаб мекунад. дар ҳамин ҷо барномаи мо ба поён мерасад. То дидори навбатӣ, саломат, хонаобод ва ҳамеша дар паноҳи зиндагии солим қарор дошта бошед.